Я савол дига бо имло ин савол я бародари худам додагӣ буд. Таробиҳра дар хонаи Аллоҳ мисол 10 ракатӣ мехонанд, ҳамун 2 ракати дигаша алоҳида да мехонанд ва бо 1 ракати дига бо алоҳида мехонанд. Ҳамина мисол ин мазҳаби ино мазҳаби имом Аҳмада. Ҳамира мо худмо чӣ хонем? Дар ин ҳолат мо чиқо мекунем? Мо 10 ракат таровиҳ мехонем. Вақте ки ҳамон имом бо 2 ракати дига витр мехонад. Вақте ки имом 2 ракат витр ният мекунад, мо ақибаш 3 ракат витр ният мекунем. Аллоҳу акбар мегӯем, 3 ракат витр. Баъди 10 ракат. Баъди 10 ракатш. ҳам вақте ки мо 3 ракат витр ният кардем, имом салом метаку. Имом вақте ду тараф салом дод, мо мехезем, 1 ракати дигаша мехонем, дуои қунутша мехонем, мешинем, салом метем, ай намоз мероем. Вақте ки мо ай намоз буромадем, имом айҷош мехезем, мо 1 ракати дига мехонад. Худаш отдельно Аллоҳу акбар гуфта, дар ҳамин ҳолат мо ният мекунем, 2 ракат намози таровиҳ қафоем. Баъд ай витри воҷиб таробиҳ бохонӣ ҳеҷ боки надорад. Фаҳмо. Як савол дига бо имло, инам як бародари мисол дар ҳамиҷа будагӣ додагар. Дар хонаи Аллоҳ қарор дора ҳамроҳи ҳамсараш. Миқод рафта омадагиам, мақсад умра кардагиам, омадагиам ё ки умра накарда омадагиам, ҳами хел хулоса миқод кардагӣ омадагиам, ҳами хел савол дод. Ҳами хонадорӣ кунанд дар байни эҳром дурустай мисол агар дар танашон эҳром дуруст нест. Агар хонадорӣ кунад у кафорат дорад. Дар ҳамин ҳолат кафорат ода воҷиб мешавад. Ҳамин кафоратро бояд дар ҳамин Макка бутанд. Агар айсоби мисол нодонӣ намедона ҳамин кора кардага. Дар ҳамин ҳолат нодонӣ ягон чиро халос намекунад. Барои ҳамин бародарои азиз пеш ҳамин омадан. Ҳозир ман як видеои дигам дам гуфтагим ки бародаро хонен, тайёр шен. Ҳамин хатогиёро бисёр мекунанд. Ҳамин бародарои худмон ман ҳамин аҳамият додам, ҳаминҷа ҳисоби ҳамин надонистан бисёр хатогӣ кардагаам бародарои худмон. Мисол як бародари дигамон эҳром пӯшидем, рафтем, умра кардем, омадем, ҳамун эҳрома буровардем, мӯи сар қайчи назада натрошида эҳрома буроварданд. Мақсад овозӣ кард, буровард, ҳамин хел ҳамин ҳисоби нодонӣ мешавад. Намедона ҳамин чиза ҳамин кора кард, ба фаҳмид ки аллакай қарзор шудага. Ҳамин чиза ҳамин одамое ки ҳаҷ омаданиян, ман мисол ҳамин таҷрибаи ҳаминҷа будагим дидум, мисол хонен ҳастай китобчаҳои мисол роҳнамои ҳастай ба ҳарфҳои крилӣ қати нависондагай, мисол ҳарфҳои ҳамин калимаҳои тоҷикӣ худмон қати гире хонен, маълумот ҷамъ кунем ба хутона пурра ҳама тарафа. Иҷа и хелаки мисол ҳар рӯз роҳбалад дымдими ҳар як одам намегарда. ҳамун рӯз якум мебиёя, ҳамаша нишон мета, мефаҳмонад, мегардонад, сайёҳат ҳама ки ҷое ки ҳастай ҳамин як бор мефаҳмонад, нишон мета. мисол дафти дигаш худат мерию, худат медонӣ умра карданад. ҳамин хела ҳар рӯз дум ба думи одамо намегарда. Барои ҳамин ба штоби ҳамин заблуждени дана ғалтен хубтарш ҳамин чизора хонен, тайёр шавен. Хай бародари азиз, дастгира хана карда ки пеш омадан хабардор шан ки роҳбала чун кияй. Бале. Баъд як чиз дига бародаро фарқ надорад кадом ширкат қати мебиёен. Мисол ширкати ин иҷа дар Рамазонтур мундагай ба ин ширкат мебиёен ё ки ба кадом ширкате биёен фарқ надорад. ҳамин аниқ кунем ки бо имло худ мисол бо дар ин соҳа таҷрибат бисёртарай. Аниқ кунем ки ҳамин роҳбалатон кияй, саводнокиш чӣ хелай, фаҳмоишиш чӣ хелай. ҳамин чиза вақти ҳамин харидани мисол билет мехарен ё ки мисол кадом ширкате қате ки договориться мекунем барои омадан, ҳамин саволора пурсен шона. ҳама чиза пурсен. Оиди хурду хӯрокаш аниқ кунен, оиди роҳбалад аниқ кунен. Мисол ҳама тарафа гостиницаҳоша сами главни бо мисол масофаи ҳамун гостиницарам рол бозӣ мекунад. Барое ки агар гостиница дур боша, тоату ибодата кам вақт меёбӣ, халалдор вақт азоб мекашӣ, бисёр азоб бош. ҳамин чизора бинен баъзе ширкатҳое ҳастанд ки нархи арзонай, воқеан ҳаминҷа бачаҳои худмон омадаган через як ширкати хай номша нагирам ки як ширкати узбеки қати омадаган нархи арзон қати овардагайшона 92 ҳазори қати овардагайшона. Не ки гостиницашон медони чанд қадурай 7 километр қариб ҳаминҷа дур, ҳаминҷа 2 автобус қати мешинанд мерам. нигоҳ ки мисол ва ё ягон намозшона намебиёянд, дар ҳарам намехонанд, ё ки биёянд ҳам хонданӣ ку сумкашон дар нону обшона мегиранд, мебиёянд иҷа
рӯзи дроз дар ҳамиҷа мемонанд, дар рӯи кафели хунук, бетони хунук торатошон мешканад, дар ҳамуҷа торат мекунад. Мисол чӣ мекунад? Душвора камтар вазбин меғалташонад. Барои ҳамин нархи арзонша дида сразу зуд бовар нашавен. ҳамун нархи арзонам ки диден, бо фаҳмин, ҳама тарафа аниқ кунен. Бо мулло саволот тамом шуд. Саволот тамом нашуда, аниқтараш савол бисёр ирӯзаш дар ҳамин қабас. И барнома дар ҳамин қабасай. Бо иншолло дар барномаҳои оянда вақт шава иншолло бо барнома мекунем, бо саволотона сол ай комментария интихоб мекунем, ё ин ки бо дар шабакаи инстаграм бо мулло Муҳаммад Фаррух Азимия инстаграм то ман дар ҷа инстаграм бо муллоро менависонам, ё ин ки дар шабакаи инстаграми ман боша. Саволотона мисол равон кунен, мо саволотона ҷамъ мекунем, ба мисли ин рӯза бо барномаи дига мекунем, ай бо мулло ҳамаша пурсон мешем. Алони габонат ҳазор раҳмат барои сухана рад накарда омаданат. Ҳазор раҳмат оператор дам.